салом алейкум аз шаҳри Левакан, мардими шариф Тоҷикистон. Номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Яду бародар рӯз занг зад Исоқ Файюб. Имрӯз ду тоҷика арестоват кардан именно барои пул гузарондан дар картаи Муҳаммад Иқболи Гадо. Як одаме ки бовар кинен накинен, на нангу номус дорад, на фаросат дорад, як беватан, як курнамак одам, як чумо одам. 1 сол 9 моҳ мешавад гуфтесам. Фарзандони падар, фарзандони модар, ҳамватанони азиз. Назарати ислом дар территорияи Российской Федератсия терроризм эълон карда ҳастанд. Ҳачон гап задан уже статья аст. Мардом, бачаҳои ёш ҳастен. Шумо чӣ кор кардесен? Ай пишти чумо шумо розӣ ҳастен пишти панҷара бирен? Тогда лаънат ба твори ҷавонмарда. Мардими шариф Тоҷикистон 28 сола. Мардом, ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон, шумо чӣ кор кардесен? Механдатон ки модарои тоҷик имрӯз талбидесанд, занои тоҷик имрӯз бева мондесанд. Ҳамхел одамое ки пул рӯӣ мекунен, ма ба тоҷикӣ мегӯм чанд сом рӯӣ карда ҳастанд. Якташ 46 сомонӣ курси ҳозира қатӣ, диимгиш 283 сомонӣ капе қатӣ. Ай 15 сол зиёд пишти панҷара мераванд. Баъд модарои пири ё чӣ кор мекарда бошанд? Баъд оилаи ё чӣ кор мекарда бошанд? Лекин Муҳаммад Иқболи Гадо мебурояд, баъд механдаву баъд мега мард бошен, пул рӯӣ кунен, мард бошен, лайк монен, мард бошен, комментарии хуб бинависен, мард бошен, рӯтон нишон биден, натарсен, ки қабидатон таваккалтон ба Худо. Фикр кунен. И чумо чӣ гуфтесай? Ама як гуфтан, фарзанди падар, фарзанди модар, ҳамватанони азиз. Имрӯз бояд мо дӯстаи душман фарқ кунем. Зинда бошед.